дӯстони азиз, имрӯз як хабари шуму вазнине бар гӯши мухлисони ҳунарманди зиндаёди тоҷик Убайдулло Раҷабов расид. ҳунарманди шинохтаи тоҷик Убайдулло Раҷабов 1 июли соли 2021 дар синни 80 солагӣ даргузашт. Аслан бисёр мардум ӯро бо ана ҳамун нақшофариҳои ҳаҷвияш мешиносанд. бештари мардум дар нақши Бобои Ғафор ки дар филми Муҷассамаи ишқ нақшофарӣ мекард мешиносанд. яъне ки имрӯз Бобои Ғафор дигар дар байни мо нест. имрӯз ҳама шабакаҳои иҷтимоиро нигоҳ кардам ва дидам ки аз фавти ҳаҷвнигор дар шабакаҳои иҷтимоӣ хабар медиҳанд. Убайдулло Раҷабов ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон ва бунёдгузори театри Оина моҳи март ба синни 80 расида буд. дар ростои ҷашни зодрӯзаш вай дар як мусоҳибае гуфта буд ки ҳоло сухану фикри тозаеро дар ҳаҷви тоҷик намебинад, аммо ба ояндаи беҳтари он умедвор аст. солҳои 80 ва 90 асри гузашта авҷи шӯҳрати Убайдулло Раҷабов буд. саҳнаҳои ҳаҷвии ӯ бинандаҳои бешумор доштанд. Ортиқ Қодиров, ҳунарманди шинохтаи тоҷик ки бо Убайдулло Раҷабов ҳамкорӣ дошт ва ӯро устоди худ медонад, марги ӯро бо дард қабул кардааст. Убайдулло Раҷабов дар театри тоҷик соҳибмактаб буда, марги ӯ талаффути бузург дар санъату ҳунари тоҷик аст. бо Убайдулло Раҷабов дар саҳнаи театри Лоутӣ чандин нақшҳо бо ҳам офаридаем ва дар сафарҳо бо ҳам будем. дар соли 1991 бо имзои шаҳрдори пешини Душанбе Мақсуд Икромов театри намунавии Оинаро таъсис дод, ки як мактаби бузурги санъати театр аст ва даҳҳо шогирдони болаёқат дар ҳалқаи худ тарбия кард, гуфт Ортиқи Қодир. Убайдулло Раҷабов дар бораи дар кишвар дар кадом поя қарор доштани танз чунин гуфта буд: ҳозир ягон касро номбар карда наметавонам, ки соҳаро соҳибӣ мекунад. шояд ҳунармандони хубе пайдо шаванд ва онҳое ҳастанд андешаҳояшонро дигар кунанд, барномаҳои хуб созанд. аслан ҳаҷв ё танз чизи шахшуда нест. бар сари он бояд ҳамеша кор кард, такмил дод, дигаргунӣ сохт, то мардум қабул кунанд. гумон мекунам ин охири кор нест. ҷавонҳои бисёре пайдо мешаванд ва ин соҳа рушд мекунад, гуфта буд як замоне Убайдулло Раҷабов. аслан Убайдулло Раҷабовро мо чанде пеш тариқи яке аз барномаҳои телевизиони синемо дида будем, ки дар филми Салом Гулнора Рахимовна бисёр нақшофарӣ кардааст. як барномаи хубе таҳия шуда буд. умедворем боз пас аз маргаш як барномаи хубу диданӣ таҳия хоҳад шуд. дӯстони азиз, дар ҳаққи устоди зиндаёд дар воқеъ ҳунари асил дошт. биёед як каф дуои хайр мекунем. худованд ҷояш ҷаннат бошад.